салом тамошобинони арҷманд, муҳимтарин хабарҳои радиои озодиро аз рӯзи ҷумъа 20 феврал ман Хиромон Бақозода тақдим мекунам. дар қатори якидда мақомдорҳои нав писари мири шаҳри Душанбе ҳам имрӯз дар ҳузури президент Эмомалӣ Раҳмон муаррифӣ шуд. Амирҷон Убайдуллоев ба вазифаи муовини сардори раёсати молияи дастгоҳи президенти Тоҷикистон таъин гардид. ҳамчунин собиқ раиси шаҳри Қурғонтеппа Шариф Самӣ ба вазифаи сарвари як муассисаи марбут ба нирӯгоҳи Роғун ва Рамил Нодиров ба вазифаи ёвари президент таъин гардиданд. яке аз паёмадҳои басташавии марзи Қирғизистону Тоҷикистон камчин шудани маводи ширинӣ дар бозорҳои Душанбе шудааст. тоҷирон мегӯянд захираҳои шириниҳои навъи сникерс, марс ва баунти коҳиш ёфтааст. илова ба ин бозори машрубот аз ҷумла обиҷави сохти Русия ҳам кам шуд. хадамоти зидди инҳисории Тоҷикистон мегӯяд беш аз 41% маҳсулоти нафтии кишвар аз Қирғизистон ворид мешуд. оҷонсии омори Тоҷикистон ба Азия Плюс гуфтааст, ки дар як моҳи гузашта мизони табодули молу колои миёни ду кишвар 89% коҳиш ёфтааст. мақомоти Душанбе хабарҳо дар бораи ҳалокати ду шахси бесарпаноҳро дар сардиҳои аввали моҳи феврал рад карданд. мақомот мегӯянд, ки баръакс барои ин қишри ҷомеа сарпаноҳе ташкил карданд, ки садҳо нафарро ҷо дода метавонад. раҷои хуб таъмин кардем, инро маош метем. ҷои хуб 600% мисол вай доранд, маошро мегиранд. дар ин сарпаноҳ дар баробари мардони бехона ҳамчунин занҳои хиёбониву бекас ҷо дода шуданд. Мы же бомжи, люди же. Тем более еще беременна. соли гузашта дар Тоҷикистон 13,500 шахси бесарпаноҳ ба қайд гирифта шудааст. дар Душанбе ба ифтихори 90-умин солгарди мақоми пойтахт гирифтани ин шаҳр маъракаи фурӯши маҳсулоти корхонаҷоти саноатӣ оғоз шуд. дар ин намоишгоҳ маҳсули ҳудуди 20 ширкату корхонаҳои саноатии шаҳри Душанбе аз ширу гӯшт, ҳасибу қаннодӣ сар карда то маҳсулоти дӯзандагиву сангҳои қиматбаҳо пешкаш шудааст. мана ин даст ман дарахт ҳаст, дарахте ки аз санг истеҳсол карда шудааст, яъне дарахти хушбахтӣ инро меноманд. касе ки инро дар хонаи худ нигоҳ дорад, яъне ин дарахт хушбахтӣ меёрад. бо таманнӯи хушбахтӣ ҳар яки шумо тамошобинони азиз даъват мекунем барои дидани навори пурраи видеоӣ ба сайти интернетии радиои озодӣ ва ҳам шабакаҳои иҷтимоӣ фейсбук, твиттер, ютуб ва замимаи телефони ҳамроҳи худ муроҷиат кунед.